Салом алейкум. Тоҷикистон ба пеш! Кулобҷон ба пеш! Бародаро ки нами ободияи инҷаи мем, алҳамдулло, намиҷада пешвоз мегирем як меҳмон мона. Алҳамдулло, ҳар як варзишгаре ки меам минбаъда, иншоалло, амҷада беру. Раҳмат аз шумоам ки дастгирӣ кардед, моро қабул кардем, даъвати моро омадем. Миннатдорем аз роҳбарияти давлат Эмомалӣ Раҳмонро, миннатдорем аз муҳтарам раиси шаҳр Назарзода Бахтиёр, ки шукронаи худо моро ҳам хеле имтиёзо метаҳанд, ки меем, ҳар нафаре ки мепоем, пешвоз мегирем ва ҳар ҷашне ки дорем, қайд мекунем. Тоҷикистон ба пеш! Тоҷикистон ба пеш! Тоҷикистон ба пеш! Ба пеш!